ассалому алайкум модарои меҳрубон. иди ҳамаи шумо муборак бошад. бигзор ҳамеша дар сари фарзандотон соябон бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. ид муборак. ид муборак. салом алейкум дӯстони азиз, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, анами муроҷиати ма ба он бародарое ки дар ғарибиян ва бор доран борошона намедонанд чӣ ба Тоҷикистон равон кунанд. ма ба шумо ширкати муҳоҷирона тавсия метем ки ба хости Аллоҳи меҳрубон боротонро соху саломат оварда мерасонанд. Дастсафка ба шаҳри Душанбе, ноҳияҳои тобеи марказ ва ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон. агар ки шумо дар шаҳри Москва бошед, ба анами рақамҳо занг бизанед. агар ки шумо дар шаҳри Санкт-Петербург бошед, ба айнами рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, агар ки шумо ай ҳами видеои ма занг задиста бошед, ҳатман номи маро бигиред ва ба шумо скидка мекунанд. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. дар паноҳи Аллоҳ бошед.